салом алайкум дӯстони азиз, шумо қарор доред дар канали Душанбе Сити. хоб бародаро, хонаи арзон гуфтен, як дусе хонаи арзон мепартоем. не димги хонае ки арзон мепартоем, динанги видеорам будуне тамошо кунен. динанги не парирӯзангира вай хона ай тарафи чӣ буд рӯдакӣ. хоб дӯстон, ина хонаи навбати мо. хона дар ноҳияи рӯдакӣ қарор дорад, деҳаи Ҳуснобод. ина раҳ шадем, ин раҳи мошинравш инамитай. ита метавонем мисол раҳи пиёдаравш. хоб дӯстон, ина хона оз поли маълумоти пурраша метиҳем. хона заминаш хеле ҳавори хушрӯвай ба кирпичи лоӣ чӣ кардагиай, хонаро сохтагиай. сесмопоез ҳама чӣ кагнада бетон ҳамаш ҳаст. хоб дӯстон, ина бари хона. ози обши поли маълумоти пуррара метиҳем. 8 сотиқ заминае дӯстон, 8 сотиқ документални заминае. а так иҷа бо дополнительни заминае ирам дар ми ҳисобе ки нархи ози гап мезана ҳамида ҳисоб мешава. агар ихе бигирем обш где-то 13 та 12 сотиқ меғалта. ина 8 сотиқ то инами ҷай хона инами санга дидесен, инами қа мақсад 8 сотиқ мешава. оз дополнительни то анами ҷара уже замини амиё меша. агар ҳисоб кунем 12 сотиқ мешава. хоб ина пеши дом дӯстон. ин тарафҳое ки деҳаи Ҳуснобод мебинед, иҷо ов дора, ови чашмай. ина шлангура турӣ кардагиай овам мешава, ози бигириш бо бочка дора. мақсад хона якошонаи подвал надора дӯстон. ози ҳамаша нишон метиҳем. дарахтҳо ина гир ба гирди хона хе бетон кардагиай, забориш нахел сим кашидагиай. ина ҷаҳата ҷои туалети холӣ кардагиай, ҳоҷатхона бигем. шкатур дуруниш поли кафела. ина пари ки дарозае ки оно нишон додем, аммо и тагиш кафел будай, болош хеле чи дар тризаи хеле чи надора. ина хе дуриш шкатур будай, тааш фақат кафел. хоб гуфтем бародаро, даруни хонадам оз душевоӣ кардагиай, обуш канализатсия надора, септикай. мақсад нам ҷое ки туалета баражда ҷамъ мешава, мегиранд мебаранд. ин лестницае ки мебинед инҷа такҷда мисол метавонед ягон чи бу инҷои гардироб бигем, анги хеле подвала кардагиай, 2 метр чиқри. хона дӯстон, ремонтеш ҳамиқа кадан дигар ремонт намешава. ака чизе ҳаста ҳами ба худаш мекунад. уже ремонт шумо тамом. инамҷа чизе мебинем, мақсад инам қатайёрш кардиянд тамом, дигар ремонт намекунанд. ози ҳамун нархша меган, ҳамун нархиш қати фурӯхта мешава хона. хоб ин хол меша, ин холай кухня. ина хеле мубайнашда арка кардагиай, кухня мешава. ҳам хол ҳам кухня, кафело задагиай, болои хирамка свету ҳама ҳаст. документҳои хонарам 100%. обши квадратш чанд гуфтем полни амҷара ака? ҳамаш 100 квадратая. нёкне дӯстони холи мебинед, хол ламинатай. иҷаш полни кафел задагиай, подсвети худаш кафел задагиай. хоно топли пол надора. обши 3 дар хонае дӯстон. якум хонаш, ин хонош уже нейлон задагиай.
аббои задагӣ, болош сафед кардагӣ. Хуб 600 квадратсай гуфтем. Хонаро размерашо намедонам. Чандай? 5 ба 3.5. 5 ба 3.5. 5 ба 3.5. 5 ба 3.5. 5 ба 3.5 миже. Хайр размерашона бигин. 5 ба 3.5. Ами холе ки кухня чанд боша? Не, я 5 ба 3.5 маишиш. Агар ба ами чи сенаи сокния? 5 ба 3.5. 5 ба 3.5 мишам холда. Ани коридорш? Коридор дурозиш чанд боша? Коридоршин 2 метр будем 8 метр коридор. 8 метр ба 8 ба 2. Да ё 2.5? Не 2. Да? 8 ба 2 коридори дуроз. Аш ба 2 коридори дуроз. Хоб, якм хона дуромадем дӯстон, я ба динги хона медуроем. Ишам ки пол нелон задагӣ. И меҳмонхона дӯстон, и ай ҷое ки видеоро сар кардем я дар бича буд, и ай дар метавонем ки ай ус берун ҷои меҳмонхона айда, мақсад ай берун медуранд ё ки ай даруни хона. Болошин хеле рамка задагӣ. Як триза. Меҳмон аис медурад, шумо аис. И чанд ба чанд ака? 6 ба 3.5. 6 ба 3.5. Хонаи калони хеле хушрӯй. Хоб дӯстон, ростакиш ҷои душевой меша. Не. Туалет ҳам метавонед хитон ҳамҷа кунед. Ҷои душевой нахелин. Ама турбоша буровардаги мақсад гир ба гир кафел. Болош нахели. Болош чия? Натяжный. Не, натяжный чиз. Пластик. Пластика, я? Тинакагия. Тинакагия пластик. Асад метавонед ҷа ҷои туалет кунед, ҳама турбош зандага ҷош душевой меша. Гуфтем ки овуш септика. Ну, ам ҷое ки мераваш септика кандагиан гир ба гир хеле битон кардагиан смент. Хоб ин я дари диққавата мешава. Иҷаш сеюмги хона. 6 ба 3.5. 6 ба 3.5 не хонаи диққавата. Дараш хати. Болош поли сафед кардагӣ, светҳо ҳама гузарондаги, ҳама хонасвет дура, аббои дура, тризо ҳаст. Розетко ҳамаш гузарондаги. Болош ишам хеле чизаи нелум. Гирона. Гирона. Хоб дӯстон, як бор дигар гап мезанем. Хона қарор дорад дар ноҳияи Рӯдакӣ, деҳаи Ҳуснобод. 8 сотиқ замин, пирӯз гуфтем инҷа дополнительный замин астай. Ваям агар торик немисол мешавад 13-14 сотиқ. Хоб септикай лойблок, ай хона ба лойблок бардошта шудаги овуш чашмай. Овуш чашмай, 3 дар хона, як тайна хеле хол кухня, ҳам хол, ҳам кухня. Вана туалет дар даруни хона бо дар берун отдельна туалети ҳоҷатхонаи холӣ дура. Не турбой ки ове ки бояд бизгармонанеш. Тризош ҳамаш чӯе. Ҳама дар триза ҳама чӯе. Хоб дӯстон, нархи хонара гап мезанем. Нархи хона 400 000 сомон бо муомила мешавад, мақсад занг мезанем арзон мешавад. номерои телефон 918 28 21 28. Нархи хона 400 000 сомон. Мо ба курси урусӣ, ба курси доллар менависем, дар экран мемонем. Хоб нашод реклама дӯстон, занг занен дар номерои админ 915 61 53 53 барои реклама кардан кӯмак мерасонем.